духтаракои хушро нигоҳ кунен. Ёвон омадагием. Як магазини зураи ҷадайна дии мошинаи шоколадяда. Бовар кунен боракошонда гап нест. Боз ҳам бори новинка оварда будиян. Баъд аксия эълон кардагиян. Ман ҷанавор доштум. Духтаро ина боз ҳам аксия сар додагиян. Шумода нишон медиҳем дии мошинаи шоколадя. хулоса либосҳои занона, кӯдакона, ҳамаи чӣ дорам, пойафзол, нижни бельё, либосҳои арӯсӣ, куртои фасони тирамоҳира бо аксия кардагиян. Нархи беҳтаринай, сифатҳошонам сифатҳои хубай. Мана борои Дубайам ҳамара бовар кунен як баробар арзон кардагиян. Доставка ҳамаи ҷо доранд. Марамат дар кортон боша интихоб кунен. Любой ҷо гуфти гапо доставка ҳастай. Барои маълумоти бештар рақамҳо ҳаст, муроҷиат кунен. Доставкатон кунанд ё биёен. Ана духтарако бори новинкашона аксия кардагиян успед кунен 150 сомон борои оригиналай. Бовар кунен ҳамаш борои оригиналай. Материалаш умуман фарқ мекуна. Ина каседа дар корай метавонанд ки ҳамира 280-300 мефурӯхтена. 280-300 сомон мефурӯхтанд. Материалаш тамоман дига хелай духтарако дар кортон боша, наздик бошен, биёен аз наздик бинен. Аксия 150 сомон. Успед кунен духтаро. Ина нигоҳ кунен моделҳои Дубай беҳад фасонак 150 сомонӣ биёен бинен харидорӣ кунен. Медонен ин магазин ки ҷодай духтаракои азиз. Ноҳияи Ёвон, марҳамат, биёен. Баъд аз мактаби як мешада дии мошинаи шоколадницадан. Мана марҳамат духтаро ина куртои амбреям 150 сомон, ина хел дубайский стилоям 150 сомон. Духтаро корои дастӣ рафтагай материалҳои ира бинен дига хелай тамоман. Марҳамат духтаро куҷое дар корайтонаку доставкатон мекунанд. Ина модела бинен охи иша 18 хушру, иша 18 хушру. Нарх боша нархи беҳтарин. Ҳамагӣ 150 сомоне бурд мекунен духтаро. Сезонш омад. Ина куртаи туй пӯшак дар кортон боша ҳатман инами нуқтаи савдо биёен. Ноҳияи Ёвон духтарако инами вай дии мошинаи шоколадница да? Дии мошинаи шоколадница. хайна бинен духтарако хушругиша беҳадам сифати хуб дора. Марҳамат моделҳои новинка ҳамаги 150 сомон духтарако 150 сомон. Баъд нигоҳ куненда иҷода пачка овардагиян. Каседа обтоби дар корай марҳамат дона мегирен, обтоби мегирен, биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен. Ҳамаш 150 сомонӣ. Ҷои шидшая барои арзони баъд мондагиян духтаро бори сифатноки хушрӯваи дасти аввалай чун овардагиян. Ёвон дии мошинаи шоколадница марҳамат биёен. Як аксияи зур афтеста ёхи духтарако успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Духтаро нигоҳ кунен инам хеле болопӯшакҳои фасон ҳамроҳи шарфҳошон тоза бори Дубай аксияи грандиозни сар додагиян. Инами бо бори алманалай 800 чанд сомоная инами моделаш. Медонен чанд сом? 399 сомон. Успед кунен тамом нашава. Ина шарфшам ҳастай катиш аҷоибот хушрӯчаи кори дастӣ рафтагай баданаи моделҳоро нигоҳ кунен. Ҳамаи ҳами духтаро ҳамаи ҳами аксия рафтидагай ҳамагӣ 399 сомон. Марҳамат барои маълумоти бештар ман рақамошона мемонум. Куҷое дар кортон боша доставка доранд. То 46 микрорайона боша доставка ройгоная. То 46 доставка ройгонай. Ин мағоза дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. ҳамошобино дии мошинаи шоколадницада. Ина биёен бинен харидорӣ кунен духтаро касе ҳами тарафҳои наздикен биёен аз наздик бинен бовар кунен аксияи калон сар додагиян. леки агар дуртарак бошен инами куҷое дар корайтона худшон шумода доставка мекунанд. То 46 микрорайона биёен аз дастшон бигирен без сум доставка. леки агар ягон ҷой дига гӯен ягон сомон бо пули таксиша метиҳен. хулоса рақамҳо ҳастай барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. ҳамаш двойкаян. инаи моделакора бинен охи чихе органзои оригинали фасон. ҳамаи ҳамин духтаро 600 700 800 смаян 399 сомонӣ шидагиян. аксияра аксияҳош рафтестай духтарако ира бинен охи ира бинен иша 18 хушрӯ ҳамаш кори дастӣ ҳамаш моделҳои фасон. мана ин моделакоша бинен ҳамаш бо шарф доранд. ҳамагӣ 399 сомон. чӣ размере дар корайтона чӣ расветкае дар корай ина иша бинен иқа нежнаи хушрӯи духтаро аз наздик нишонтон бутим. ина марҳамат кори дастӣ майда дора. мана ба қуввати хушрӯ духтагай материалшам аҷоиботай. ҳамагӣ 399 сомон.
کسی برای سودا میگیره که دخترو با یگان سم ارزان میشه ده اینا کسی اپتوی میگیره با ارزان میشه و دخترو اینا مرحمت بینن خریداری کنین این مدلش ببینین و ایرا ببینین چه خوش روی دخترو در حقیقت هم بروشون فسونی بعدای نرخویم نرخوی بهترینای ناحیه یوان тамошо бино район даян ди мошинаи шоколадница да марамат муроҷиат кунен качон бо ҳамсу бачавен хулоса ҳоз минут мон тамом мешава и тарафша инам хема шумода нишон метим бинен кадомеша ки хушрӯ надиден ку наворда рақамо ҳаст нависен расмоша мепартоян хучун ана нарх духтаракои азизу спед кнен охи нигоҳ кнен грандиозная акция рафтаестай биненда бора хичон овардагиян дасти аввал ягон бор на прокат рафтагиай мисол арус ягон бор пуштаги нест ҳамин чиза беҳтарин моделакои арусона ҳозир дигар чизошонам нишонтон метиҳам ҳамино 1,5-2000 киртаяй лекин акция рафтаестай 699 сомон кардагиян пурра кори дасти рафтагай беҳад модели хушрӯвай ина кирташам ина болопушам ҳамаш инами 699 сомон хоҳен доставкатон мекунан ҳозир то охири наворма тамошо кунен аз 299 сомон сар мешава ва ёшам нишонтон метам хулоса кадомеша ҳозир дидестен поёнтар қапе намира кадомеша дидестен нархаш 699 сомонай охи як бор шумо ира бинен ҳам хе хушрӯвай инам яйку бо ҳози кирташам остин дора ин хеле остинакош мебуран аҷоибот метова хулоса 699 сомон духтаро ёвон дая и магазин леке доставка ҳамаи ҷо доран киҷое дар кортон боша ина доставкатон мекунан 699 сомони арусако бурд мекунен ира бинен пешу пушташ и медони 2500 мефурӯшам баъзан лекин ин нуқтаи савдода ина акция аксиош сар додагиян аксиоша нархаш неми 699 сомонӣ агар наздик бошен аз наздик мебиёен тамошо мекунен мебинен баъд харидорӣ мекунен агар дуртар бошен духтаро нависен хичон доставкатон мекунан ира бинен ва ҳамешам ҳамин нархай ана шок духтаро нигоҳ кунен охи чӣ хушрӯи зардузия мана и 4000 чум чанд ҳазора лекин 699 сомон кардагиян марҳамат тамошо бинони азиз кирташкати беҳтарин моделаки фасон 699 сомон ёвон дуи мошинаи шоколадница бибинен пуштошкати ана инора бинен атласора бинен инай атласакои хушрӯ камака қафотар гиренда инай атласако бисёрай расветкош моделош беҳад зиёдай каседа дар кора ҳамаги 299 сомон да метиантона ки 800-900 сум кам нест ҳамин чиз марама духтарако я бурсашам нишонтем мана и моделша бинен ишам ҳамин нархая 299 сомон ина аз 299 сомон сар мешава либоси фасони аруси духтаро марамат бори дигар такрор мекунем ёвон дуи мошинаи шоколадница марамат дар ҳақиқат ҳам борошон арзон тамошо бино як бор шумои кожинкачора бинен чӣ фасонакай акция шидай бури 250 сомона 99 сомон успед кунен тамоми намудош ҳастай озима шумода нишон метам доставка боша ҳамаи ҷо доран марҳамат 99 сомон мана якоша бинен бо чихе хушрӯвакай ина каседа дар кораи 99 сомонӣ барои духтаракотон барои писаракотон биёен инами нуқтаи савдода тамоми намуди либосакои кӯдакона арзон шудагиай баъд ина и модела бинен охи кожнияй ҳам хушрӯвай ишам 99 сомон ҳами бисёри 250 кам набудан ҳозир 99 сомон шудагиай доставка ҳамаи ҷо ҳастай бо то 46 микрорайона доставка беплай духтаро ино медонен ки ҷодан ёвон дая и магазин ди мошинаи шоколадница инам хеле витровкоям ҳастай иношам 99 сомонӣ ҳамаш бори оригинали гуанжоай марамат каседа дар корай муроҷиат кунен доставкатон кунан ё ки наздик бошен инаи плашовкачара бинен чихо хушрӯи нигинош мустаҳкам ё ки наздик бошен ина биёен аз наздик як боракак борошона бинен маҳқултон мешава бовар кунен бор беҳтарин нарх дора ина ёра бинен чихо хушрӯчан 99 сомон успед кунен духтаро 99 сомон мана иҷода қисма бинендаи қисма чихо бисёрай тамоми модело тамоми намудое ки дидестен ҳамаш 99 сомон шуда микожинкачо
ҳам фасон ҳам арзон духтарако нигоҳ кунен ҳами қадар наваражҷонкои фасонтон ёфтагим необычные ҳастанд ко хушрӯчаян ира бинен бо медонен 20% акция рафтестай ина бинен 100 сомона 80 сомонай ина марамат ҳамаш бори оригинал кадомиша мегирен 20% акция иҷа 120 сомона дора 100 сомона дора ҳар хелай бо 20% арзон меша хулас ира бинен ва ира бинен охи сифата бинен духтаро ҳамаш бори оригиналай марамат касседа дар корай муроҷиат кунен манай камизонакора бинен чихи хушрӯчаян духтарако иҷа ҳам духтарона ҳастай ҳам писарона куҷое биген доставка доранд бовар кунен ку шумо як бор аз наздик сифати ира бинен хуштон меравада аҷоибот қушра ира бинен охи хая бурак бинен доставка ҳастай хоҳен биён аз наздик бинен хоҳен духтарако муроҷиат кунен доставкатон кунанд ва и тарафа бинен бачагиёшам чихе хушрӯчаяе марамат тамошобино ёвон даяи магазин ина биёен дуюм ошёнаи шоколадница даян ина марамат костюм рукакошуна бинен охи ира бинен чихе фасонакай 220 сомонай бо 20% акция кати бинен худаш яса чанд суме ҳафта бовар кунен нархи беҳтарин дасти аввал бора хичон мебиёран нархошон арзонай ина касе наздикай биёен аз наздик ина тамошо кунен борора харидорӣ кунен барои фарзандотон касе боша мисол дур даяй куҷое гӯен хичон шумода доставка мекунанд бо доставкашон то 46 микрорайона ройгонай марамат духтаро спортивкачаҳои хушрӯ двойка тройка курткача хулас ҳамаи чи ҳастай ай ҳамин навараждиёни сар кардаку нигоҳ куненда духтаро то подростковира иҷада шумо барои фарзандотон либосакҳои хушрӯ меёбем бо нархи дастрас ина қисмам биненда инами қисмдам ҳамаш платюшкаву намихе двойкачаҳои хушрӯай агар пижамаву нижни бельёи ҳами магазина ман авор гирифтагӣ будам ҳами қадар духтарако розӣ будан ҳами қадар харидорӣ кардан барои нархошон медонен ҳам арзон бори хичонай духтаро ҳам боршон бори эксклюзивай сифатои хубай ина марамат бори гуанҷоай касседа дар корай боз ҳам турецкиам дора ҳам туркӣ дора ҳам гуанҷо духтаро касседа дар корай иҷада медонен пижама аз 60 сомон сар мешава бовар мекунен аз 60 сомон сар мешава қиматон чанд сумаямҷа қимат аз 60 сомон сар мешава то 180 сомона шумо як борака хай бинен духтаро аҷоибот моделакҳои фасони хушрӯ доранд мана халатошам ҳастай двойкаошам ҳастай ва ира бинен чихе хушрӯай буракошон духтаро марамат касседа дар кор уҷада бо нижни бельёҳоям ҳастай кадомеша мегирен муроҷиат кунен доставка куҷое биген доставкатон мекунанд ё ки биёен ёвона иҷа тамошобино дуюм ошёнаи шоколадница марҳамат духтарако то 46 микрорайона бо доставкашон бесумай дигар ҷо боша марҳамат муроҷиат кунен ҳама ҷо доставка дора дигар ҷо боша бо ҳамин пули таксира метин хулоса рақамошон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен нависеншона бо катихичон дар бораи намин нарх навову доставкаву дигар ҳам суҳбат шавен манай моделакора бинен охи чихи хушрӯчаян мана беҳтарин варианто дар анами нуқтаи савдо чихеле гуфту ман авор доштум иҷара бисёриё изҳори миннатдорӣ карда буданд ки дар ҳақиқат ҳам бори нағз ёфтем рафтем ина марамат биёен шумоям нархошон ҳам арзон ҳам сифатҳои олӣ духтарако нигоҳ кунен ман шумода чӣ ёфтагим тамошобинони азиз тамоми расветкаош ҳастай инонам хел кукакиай духтагиай диден ҳар як ваиш духтагӣ беҳад фасонай медонен наборай чӣ дора простин дора дута навлучка дора инам хеле курпаи калони хушрӯ дора сифаташко оригинал марамат додама ду тарафа мешава ки истифодаш барен нигоҳ кунен духтаро инаи простиншай диден ино навлучкаошунай духтаро навлучкаошунам ранги ам курпаинам хе ғавсаки фасонакай хулоса чӣ хеле гуфтум ду тарафа истифодаш мебарен ҳамагӣ 250 сомонай анам хеле пакетикода мебиёя бинен чихе калонаки хушрӯа ягонҷо туҳфаям барен аҷоиботай марамат ина расветкош сифаташда гарантия метиҳанд бори гуанҷо оригиналшай духтарако доставка ҳамаи ҷо доранд хоҳен ина биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен ёвон даяи магазин дасти аввал хичон бор мебиёранд дуюм ошёнаи шоколадницаанд хоҳен духтаро нависен доставкатон мекунанд ира бинен охи доставкашон бо то 46 микрорайона бепла яъне ройгонай ҳамаи чӣ доранд ҳам либосаи кӯдакона ҳам занона
бовар кунен охира бинен нархошон ку нархои беҳтарин. ман авор доштум ин нуқтаи савдора, бисёриё медонанд, бисёриё харида буданд, медонанд ки чӣ қадар арзон мефурӯшанд. ина марамад боз ҳам новинкаошона аксия кардагиян. касса гирифтания биёен 180, 150, 160 инамино ҳамаашам хеле нарх доштанд. ҳозир боша кадомеша мегирен 50 сомон шудагай. марамад тамошобинони азиз, пояфзол дар кортон боша. ин туфличакора бинен, ина хеле макасимку ҳастай. ҳамаш 50 сомони. марамад ира бинен хеч хушручаян 50 сомон кадомеша мегирен 50 сомон. успет кунен, биёен бинен, харидорӣ кунен. омада наметонен, ина миёшам 50 сомон. иҷада болорику ҳама чӣ дорам 50 сомон. тамошобинони азиз, иҷа ваяй медонен ёвондая и магазин дуи мошонаи шоколадница. марҳамат, ина қисма биненда чӣ хел туфличако ҳастай. дуи мошонаи шоколадница даян. марамат доставка ҳама ҷо доранд. хоҳен нависен, доставкатон кунанд. хоҳен биёен аз наздик бинен. 50 сомон ҳамаги пояфзол. медонам ки духтарако анам хел жемпирако кофтестен, аллакай саҳаро хунук шидагай. марҳамат, турецки оригиналу беҳад сифатҳои хубдоруш 50 сомон шудагай. ина биненда духтарако ҳамаш турки 50 сомони кадомеша мегирен барои фарзандотон. биёен бинен, харидорӣ кунен. омада наметонен, ҳама ҷо доставка доранд. бо доставка то 46 микрорайона бе сумай. духтаро, ин магазин дар ёвон, ай марамад, ина касе намедона. ёвон дуюм ошёнаи шоколадница. марамад ира бинен охи чанд намудуш ҳастай. дига цветошам ҳастай, размерошам ҳастай. чомна сини. баъд медонен бачагишам ҳастай, ҳам духтарона ҳам писарона. размероям ҳамаш ҳастай. ҳамаги 50 сомон ки ёра 120 сум 130 сум кам намефурӯхтанд. ҳозир 50 сомон шудагай. успет кунен, духтаро бурд мекунен, жимпирчаи фасона бо нархи дастрас харидорӣ мекунен. марамад.